Бачаам, арӯса дидӣ? Дидум, арӯса дидум, ту ҳами зеби ма дора, хушрӯям мегӯ. Бачаҷон, арӯс я моҳи шави 14. Гуфти чӯ, як хушрӯи озода, зеба ки худа дорад. Мо бедем набошам. Не, не, хушрӯи дунёй, бача. Ту пеши арӯс бидиро. Ана мулло ҳам омад. Муллоро ман никоҳ мекунадон, ба ҳамин зиндагӣ мекунӣ. Буда, буда, бачам, пеши арӯс бидиро, ман муллоро биё бугум. Хонадай. Буда, буда, бидиро, ман пеш муллоро биё бугум. Тасаддуқ, тасаддуқ, тасаддуқ. Э, хуш омадӣ, муллоҷон. Хуш бошам, хуш бошам. Нури дида, тоҷи. Э, муборак шав, меган, келини нав Худо омардед. муборак бигардон. Э, офарин. Келини нозанин ёфтам. Ай куҷо ёфтӣ, э? Ай қишлоқи ҳамсоя. Э, офарин, офарин. Муллоҷон, ҳами ҳар душа нигоҳ кун, ки агар и арӯсам рава, бачаи ма дига зан намеёвад. Не, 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 никоҳ мекунем, албатта. Ай ҳамсоя қишлоқ ёфтӣ? О, ай ҳамсоя қишлоқ. Қабулай. Муллоҷон. Аввал никоҳ мекунем ва маслиҳат мекунем. Тасаддуқ, тасаддуқ, тасаддуқ. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Ина арӯс, бобои мулло. Никоҳ мекунем, никоҳ мекунем, худо хурсанд шаванд ҷавоно. Ана ма пешакӣ, пеша никоҳ карданум, аввал ризогии шаҳ ва арӯса мепурсам. Пурсем, бобои Ана мулло. арӯс, худо кад, ризое ки ҳамин бачаака бигирӣ? Келан ризои ҳа, бачаҷон, там ризои ҳа. Ҳамин шаҳбача дар ризоӣ ҳа, ҷонакун бошӣ, гап зан кун. Бобои мулло, Аҳа. ота медонам, ада фарқш нест. Ҳа, ида фарқ набудай, бачам. Шаҳбача, худат ризоӣ? Бой мулло, ида ки фарқ надошт, мадам ман фарқ надорам, ман ризом. Э, ида фарқ надоштай, и шаҳбачадам фарқ надоштай. Ака очаи шаҳ, ман рӯи хотири худат никоҳ мекунам, не ки дар оянда зиндагӣ ё чӣ мешава, мадам фарқ надорам. Аллоҳу акбар. Оҳи.